ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настроениятон созай. имрӯз бардро ҳаракат кардем, барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. бисёри бардро апашкҳо, модаро, мошинҳои ихчона, хонаҳои ихчона дар мо роӣ кардан, гуфтанд ки реклама кунен. бардро мо имрӯз бекортар шудем, бози нархҳои ҳамвора гап мезанем, тамошо кунем беҳтарини бадомадагиҳай. хонаҳои заминӣ астаи заминҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзон мешава. бардро ба агар хато накунем, як-ду мошини арзона подписчикои хидам роӣ кардагианд, гуфтанд ки реклама кунен. тамошо кунен, хулоса тенҷи бадомадагиҳай ва шаҳри Душанбе бисёр квартира мондагиам. тамошо кунен чӣ хеле дастгиритон сиз шидаги, ҳамун як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ҳамин видеора дар имо чӣ сайте дорем поделиться кунен. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, ин ҳамин рақамҳода дар ватсапаш бинависен. рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои мора бо диққат то охирша тамошо кунен. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. 5 сотиқ замин дораву 3 дархона, проекти зур қати вардоштагиҳай хонара. дар райони Орентир кошзавод дабудай, соҳиби хона мега ки хонам ремонт кардагиҳай. срочни пулум дар корай, ба ҳамин хотир мефурӯшемша. нархш бардро ва хоҳарои азиз 95 000 сомонӣ. чӣ хелай нархш мардак буре, арзона ё қимат? 95 000 сомон. 5 сотиқ замин дораву 3 дархона. бо як бор дига такрортон мекунам. ина номракҳои телефонаш, марҳамат касе харидорен, занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. бардрои ғаримонаи Тоҷикистон нависта буданд ки ай шаҳри Кӯлоб хонаи арзон бумон мода. бардрои нахонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ замин дора, 3 дархона. маҳаллаи Турсунзода дабдай, Собиқ Нагорни. дар дуруни хона бардро ҳамом дора, ҳоҷатхона дора, ана ошхона дора. хулоса ҳамаи мисол чира дар дуруни хона доштай. гуфтагиҳай ки ранги сексияи хона. срочни пулум дар корай, ба ҳамин хотир мефурӯшемша. нархиш 115 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунен. ина номарои телефонаш, занг бизанен. 115 000 сомонда ҳозир бихаренаш. тенҷай нархш неки. дӯстони азиз, эълона давом метем. агар настроениятон 100% боша, ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен ва касе меҳмонен форатон ки видеои нави мора якмин шуда тамошо кунен, ҳатман дар канал подписатсия кунен. дӯстони азизи, хонаи десен неки нархш арзонай. хушрӯ гӯш кунен бардро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, тарафи Истиқлолда. 6 сотиқ замин дора, як хонаи калони хушрӯ. ремонти шкатурша кардагиҳай. монтажи свеча гузарондагиҳай бардро. ошхона, ҳамом дора. гирди хона маҳкамай. чӣ хеле десен. хонаи хубай бардро, ҷои беҳтарин дар шаҳри Ваҳда, тарафи Истиқлолда. нархиш 85 000 сомонӣ мега. бешухи 100% меарза. 85 000 сомон. ина номарои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. касе ки сум дора, ҳозир ҳамин хонаро бихарем, пушаймон намешен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. як подписчики хидам бародарай ҳамин мошина гуфт ки реклама ки, гуфтум гап нест. бардро некси фурӯшиай ба д тағйириш додагиай. соли баромадаш 1996. корейскиай. сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. моториш 1.5 инжекторай, коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфтагиай. губкават кардагиай. моториш тозаҳай, масъала намехӯра. барои хидмат тайёраш кардагӣ будам. Москва омадам гуфтагиай. барои ҳамин мефурӯшемша. ягон мошин дар Россия боша, дар Москва алишам мекардай. бардро болои сум мета. ин мошини десен бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошин бозор дай. нархиш 23 000 сомонӣ мега. нексия бардро ба д тағйириш додагиай. бо як бор дига мегум, хе ягон мошини соз бошад дар Россия, алишам мекардай. ина номарои телефонаш, номарои Тоҷикистон ҳам астай, номарои Россия ҳам астай. маълумоти бештара занг бизанем бародарҷонон. дӯстони азиз, эълона давом метем. ҳозир як мошини фурӯширо гап мезанем, баъд заминои арзонда мегзарем. ёнбош кунен то охири видеора бардро. дӯстони азизи, мошини десен Opel Vectra I, соли баромадаш 1991. сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. моториш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки 4 та балони нав дора мошинам. моториш нав кардагиай. 10 моҳи дига документ дора. хадавоиш навай. краскаш кам тарак бардро рафтагӣ будай. хай созай, мисол як краскаш мекунӣ, тамом. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гаида.
ягон мошини каравани солҳои 96-97 боша болои сум метавон гуфтагия бардро. нархи мошини десен 14,000 сомонӣ мега. арзон ҳам мешава, алиш ҳам мешава. чӣ хеле гуфтам бардро, ба каравани 96-97 болои сум мета. нархи мошин бардро як бор дига такрортон мекунам, 14,000 сомонӣ. дӯстони азиз, элона давом метиҳем. чӣ хеле ки гуфтам, баъди мошин реклама кардан дар заминои арзон мегзарем. бардрои замине десен қарор дора дар шаҳри Душанбе дар райони Сомонӣ бидай 3 сотиқ замин дора. яхе стройматериалаш овардагиай. соҳиби замин мега ки замини назди ҳавлигӣ ана бозори Меҳргондай, кӯчаи Суҳроб то бозора 1 километр роҳ бидай 3 сотиқ замин 120,000 сомонӣ овам доштай. 120,000 сомон бардро 3 сотиқ замин дар райони Сомонӣ. хай номеро телефонаш ҳастай, маълумоти бештара занг мезанен, мепурсен ки чӣ хеле нархи навои замин. занг бизанен бародарҷоно. бардро ва хоҳарои азиз, касе ки тамошо кардесен, агар имконият дошта бошен, аму як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен ва касе мехонен подписатсия кунен ки наворҳои моро якминчта тамошо кунен. бисёри бардро нависта буданд ки аз шаҳри Бохтар ягон замини арзон биёв. бардрои на замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа 4 сотиқ заминай бардро шаҳри Бохтарда тарафи Кушониён давдай бардро бахшиш пештарак нагуфтемтон. яхе стройматериалш овардагиай. соҳиби замин мега ки 4 сотиқ замин документош созай, ҷои хуб дай, ову свет ҳастай. шаҳри Бохтар тарафи Кушониён. дӯстони азиз, хай ба фикрам фаҳмидем ки ман иҷора гуфтесам. нархша 82,000 сомонӣ мега, арзонам мекуна. ина номерои телефонаш занг бизанед. бардрои азиз, элона давом метиҳем. аз киҷое ки замин, хона, квартира дар кораи да шумо комментарияда бинависен. ман ҳаракат мекунам ки айму территория гуфтесен, аймуҷа биёвам барои шуморо намхел реклама кунам. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, айсентри Ҳисор 12 километр поёнтар бидай, деҳаи хушманзар. 3 сотиқ замин дора, битони 3 дар хона, ҳаммом, кухни, туалет, ҳоҷатхонаш рехтагӣ бидай. битонаш бардро гирди хона ба сменблок маҳкам кардагиай, бо 20,000 донаи дига хишти пухта дорад. чӣ хеле дастурат десен, харидори аниқ боша, занг бизана. нархи хона бардро қатинами фундаменти қатъи ҳама ғиш пиштиш 100,000 сомонӣ. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, касе тамошо кардесе бига ки ӯ ака тамошо кардесе, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, бисёри бардрои ғариб монаи Тоҷикистон гуфта буданд ки квартираи арзон аз тарафи Душанбе мода бимон. бардро маҳалли гап нест, ина гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 1 этаж қарор дора, 31 квадратни метр, райони Рудакӣ. дом навастройка, хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаи фурӯшӣ 31 квадратни метр, як хонага бо арзон мешава, алиш ҳам мешава ба ягон намуд мошин. нархи квартира бардро 100,000 сомонӣ мега. занг мизанед. дӯстони азиз, элона давом метиҳем. аз киҷое ки замин, хона, квартира дар корае, дар комментария бинависен ва дастгирии моро ҳам фаромӯш накунен. ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен. агар форатон ки видеои нави моро якминчта тамошо кунен, ҳатман дар канали мо подписатсия кунен, колокольчикам биҷиқен. бардрои ғариб мо нависта буданд ки аз шаҳри Ҳисор мода квартира дар корае. бардрои на квартираи фурӯшӣ, чӣ хеле гуфтам, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр, домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки як хонага ба ҳама шароитош муҳайёай, ё мефурӯшемша, ё ба иҷора метемша. ягон одами конкретни боша, ба иҷора метем ё мефурӯшемша. нархи хона бардро 120,000 сомонӣ мега. марҳамат, касе харидорен, занг бизанед. агар ба иҷора ҳам бишинен, занг бизанед. хай маслиҳат мекунед нархи иҷораш чандай. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. и квартираи десен бардро қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, тарафи вилояти Суғдай. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 квадратни метр, кӯчаи Ширин Шоҳтемур нависагиай. кӯчаи Ширин Шоҳтемур. домои пештарай бардро хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хона ба тамоми шароитош муҳайёай, 2 балкони дига ҳам дора бардро.
хай соз мисол я балкон айси я балкон аюс боша тамошо мекунӣ мисол раҳа ягон паркай боғай зиғ намешай мақсад нархи квартира 105 000 сомонӣ сехонагае бардро занг бизанед. дӯстони азиз, ба хотири бардорои ғарибу ба хотире ки бардорои Тоҷикистон тамошо мекунанд бисёртар менависанд ки шаҳри Душанбе квартира монем. Бардорои як квартираи дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 9 этаж қарор дорад 40 квадратни метр дар Гипразем ва яъни Гарадок дабдай. Дом бардоро новостройка хона без ремонт коробка. соҳиби хона мега ки дом тайёрай, хона дар 9 этаж қарор дора мансардай бардоро Гипразем ва яъни Гарадок да чӣ хеле гуфтам дар мансар дай бардоро унам болода. нархиш 129 000 сомонӣ мега бо мумкин арзонам кна. ина номрои телефонаш бардоро хай хона без ремонт коробкай занг мезанен. агар нархо туғри бигира я ремонт чӣ мекунӣ медрои зиндагӣ мекунӣ точкаи зурдай. дӯстони азиз, хаста набошен. эълона давом метем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 1 этаж қарор дорад 36 квадратни метр райони Фирдавсида. дом бардоро новостройка хона без ремонт коробкае. соҳиби хона мега ки як хонага 36 квадратни метр дар 1 этаж қарор дорад монтаж шкатурш кардагие. мактаб бардоро дар наздикиш будай. дом дар раҳи калон будай. поёни корвон пеши постда. нархиш 127 000 сомонӣ бо таргаватам мекадай. хай бардоро без ремонтай мегири я ремонтш мекунӣ ҷои хуб да мисол лави раҳ да будай 127 000 сомон. номерои телефонаш аст, занг бизанед. дӯстони азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. касе ки то охири видеоро тамошо кард дар комментарияи рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъима чахчах када тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумода мақбул шуда боша ҳамун як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо бичиқем ва касе меҳмонен дар канали мо подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бошен. раҳмат барои дастгиритон бардоро. раҳмат барое ки мисол комментарияда фикрҳои беҳтаринтона менависен. гапто надорум бардоро. агар илоҷиш боша лайка бичиқен. ҳамин видеоро дар имо дар дигар сайтҳоятон падилитсия кунед. худо нигаҳбонтон боша. то видеоҳои оянда худона эҳтиёт кунед. хайр.